муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 килограмм. Сеюм муҳориба байни чемпион Брендон Морено ва дуюм рақами рейтинг Алехандро Пандожа дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 8 июл дар турнири UFC 290 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. тобови ҷангвари UFC Колби Ковингтон хабар дод ки UFC камарбанди чемпион Леон Эдвардсро аз дасташ мегиранд агар ки ӯ ин муҳорибаро қабул накунад. ма бо Дана Вайт ва Хентер Кембел суҳбат кардам ва онҳо ба ман гуфтанд ки ин муҳориба баргузор мегардад, аммо агар ки Леон барои ин муҳориба розӣ нашавад, пас онҳо камарбанди ӯро мегиранд. аз ҳамин сабаб дар корҳое ки Леон Эдвардс карда истодааст, чӣ гуна ӯ шикоят карда истодааст, маро хандаам меояд. ӯ умуман ягон роҳи дигар надорад. Дана Вайт ба ман гуфт ки ман бо Леон тобистонӣ муҳориба мегузаронам. ман медонам ки Леон бо Хорхе Масвидал ҷангидан мехост ва ман ба ӯ гуфтанам ки ғамгин нашав Леон, баъди оне ки ман туро шикаст медиҳам, ту метавонӣ ки бо Хорхе Масвидал муҳориба гузаронӣ, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунам ки UFC нақша доранд ки муҳорибаи Леон Эдвардс ва Колби Ковингтонро рӯзи 22 июл дар турнири UFC 291 ташкил кунанд, аммо худи Леон Эдвардс ин муҳорибаро намехоҳад ва ӯ гуфт ки чунин муҳорибаро қабул намекунад. лекин чӣ гуна ки мебинем аз рӯи суханҳои Колби Ковингтон, агар ки Леон Эдвардс ин муҳорибаро қабул накунад, пас ташкилоти UFC камарбандро аз ӯ мегиранд. барои ҳамин дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. мураббии чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня Юджин Бермен гуфт ки барои чӣ Ҳамзат Чимаев сазовор нест ки бо Исраил муҳориба гузаронад. оё Ҳамзат боре ҳам дар вазни миёна ҷангидагӣ ҳаст ё не? мо набояд ки чунин рафтори ноадолатона кунем. ман мефаҳмам ки баъзе вақт тиҷорат ин гуна корҳоро ташкил мекунад, аммо чӣ гуна шумо ба ин шахс муҳорибаи унвонӣ доданиед? шумо ҳам варзиш ва ҳам ташкилоти худро беқадр мекунед. шумо корҳои кардаи Андерсон Силва, Жорж Сен-Пьер ва Майкл Биспингро беқадр мекунед. ками кам Ҳамзат Чимаев ҳаддиақал бояд ки дар вазни миёна 3 муҳориба гузаронад. ман зидди муҳориба бо Ҳамзат Чимаев нестам. Ҳамзат хеле машҳур аст ва ӯ барои мо санҷиши ҷиддӣ мешавад, аммо маро обрӯи UFC, бренди онҳо ва обрӯи ин варзиш хавотир мекунад, гуфтааст Юджин. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки агар Ҳамзат Чимаев Пауло Костаро шикаст диҳад, пас бо эҳтимоли калон ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. аз рӯи овозаҳо муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баргузор гардад. ба фикри худи шумо дӯстон, Ҳамзат Чимаев сазовор ҳаст ки бо Исраил Адесаня муҳориба гузаронад ё ин ки ҳоло ӯ сазовори чунин муҳориба нест? метавонем фикротона дар комментария нависен. чемпиони пешинаи вазни миёна Алекс Перейра расман хабар дод ки ба вазни ним вазин мебарояд. ногуфта намонад ки дарҳол баъди муҳорибаи ӯ дар турнири UFC 287 президенти UFC Дана Вайт хабар дод ки Алекс Перейра ба вазни ним вазин мебарояд ва акнун чӣ гуна ки мебинем имрӯз аз ин чиз худи Перейра хабар дод. муҳорибаи навбатии ма дар вазни ним вазин баргузор мегардад. бале, шумо дуруст шунавиден. ба назари ман роҳи ман дар вазни миёна ба анҷом расид ва акнун ман шодам ки ба вазни ним вазин мебаром, гуфтааст Перейра. дар ҳама ҳолат мо ба Алекс Перейра барор хоҳонем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.